дар маҷлиси ҳайати мушовара прокурори вилояти Хатлон, муовинони прокурор, прокуророни шаҳру ноҳияҳои вилоят, сардорони бахш ва шуъбаҳои прокуратураи вилоят, роҳбарони як қатор ташкилоту идораҳои вилоятӣ, муовинон ва роҳбарони дастгоҳи раисони қисме аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштанд. Дар маҷлиси ҳайати мушовара ду масъала, яъне татбиқи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ва ҷанбаси фаъолияти мақомоти прокуратураи вилояти Хатлон оид ба таъмини волоияти қонун, таҳкими қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ ва муайян намудани вазифаҳои минбаъда мавриди муҳокима қарор гирифт. Доир ба масъалаи якум, сардори шуъбаи назорати умумии прокуратураи вилоят оид ба риояи дақиқ ва иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ баромад намуда иброз дошт ки иҷрои ин қонун таҳти назорати доимӣ қарор дошта, дар ин раванд қабули шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ баррасии саривақтӣ ва ҳаматарафаи муроҷиатҳои онҳо ба сатҳи баланд гаштааст. қабули шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ҳамарӯза амалӣ гардида истодааст. қайд гардид ки дар ин давра ба прокуратураи вилоят ва шаҳру ноҳияҳо ҳамагӣ 7304 муроҷиат ворид гардидааст. аз ҷумла аз шахсони воқеӣ 7062 ва аз шахсони ҳуқуқӣ 242 муроҷиат ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 15.2% ё худ 1077 муроҷиат зиёд мебошад. аз ин шумора 2209 муроҷиат аз ҷониби мақомоти прокуратура мавриди баррасӣ қарор гирифта, бо натиҷаи баррасӣ 621 ё худ 28.1% муроҷиат қонеъ карда шуда, 119 тои он рад ва ба 1469 муроҷиат талаботи қонун фаҳмонида шудааст. дар ин давра 626 ҳолати поймолшавии ҳуқуқони шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ муайян ва барқарор карда шуданд. дар маҷмӯъ дар ин самт 60 санҷиш гузаронида шуда, аз натиҷаи он 627 қонунвайронкунӣ ошкор гардидааст. баҳри бартараф намудани қонунвайронкуниҳо 150 амр, 14 эътироз ва 142 пешниҳод оварда шуда, 185 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, 5 нафар ба ҷавобгарии моддӣ ва 128 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. ҳамчунин барои саривақт баррасӣ накардани муроҷиатҳои зиёди шаҳрвандон ба 18 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар идомаи кори ҳайати мушовара вобаста ба масъалаи дуюми рӯзнома ҷанбаси фаъолияти мақомоти прокуратураи вилояти Хатлон оид ба таъмини волоияти қонун, таҳкими қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ ва муайян намудани вазифаҳои минбаъда прокурори вилоят баромад намуда иброз дошт ки назорати умумӣ яке аз самтҳои муҳими назорати прокурорӣ буда, дар ин муддат вобаста ба риоя ва иҷрои талаботи қонунгузории ҷорӣ 1567 санҷиш гузаронида шудааст. аз натиҷаи санҷишҳо ҳамагӣ 31029 қонунвайронкуниҳо ошкор гардидааст. бо натиҷаи санҷишҳо барои пешгирӣ ва бартараф намудани қонунвайронкуниҳо 5705 амр, 4006 эътироз пешниҳод гардидааст. 4736 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, 3627 нафар ба ҷавобгарии моддӣ ва 9034 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. ҳамчунин 1022 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта чораҳои қабулшуда зиёд мебошад. кор дар самти барқарор кардани зарар беҳтар буда, маблағи 321 миллион сомонӣ ба фоидаи давлат барқарор гардидааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 27.5 миллион сомонӣ зиёд мебошад. аз ин маблағ тибқи санадҳои эътиноии прокурор 84.7 миллион сомонӣ қарзи андоз, 3.4 миллион сомонӣ қарзи гумрук ба манфиати буҷет, 72 миллион сомонӣ қарзи музди меҳнат, 85.4 миллион сомонӣ қарзи нафақа ба манфиати маъюбон ва нафақахӯрон, 25.2 миллион сомонӣ дар самти ноболиғон ва 43 миллион сомонӣ дар соҳаи энергетика ва дигар соҳаҳо барқарор гардидааст. вобаста ба қонунгузории буҷет 47 санҷиш гузаронида шуда, аз натиҷаҳои он 439 қонунвайронкунӣ ошкор карда шуд. барои бартараф намудани онҳо 105 амр, 48 пешниҳод ва 14 эътироз оварда шуда. нисбати 77 нафар ҷавобгарии интизомӣ, 116 нафар ҷавобгарии моддӣ ва 34 нафар ҷавобгарии маъмурӣ
оғоз карда шудааст. дар асоси санадҳои эътиноии прокурорӣ маблағи 1,3 миллион сомонӣ зарар барқарор карда шудааст. ҳамзамон 46 парвандаи ҷиноятӣ вобаста ба азони худкунии молу мулки ғайр оғоз ва тафтиши парванда карда шудаанд. Прокуратураи вилоят оид ба таъмини қоидаҳои истифодаи қувваи барқ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. аз ҷумла 68 санҷиш гузаронида шуда, аз натиҷаи онҳо 3047 қонунвайронкунӣ ошкор гардида, 630 амр, 110 пешниҳод ва 37 эътироз пешниҳод шудааст. нисбати 229 нафар ҷавобгарии интизомӣ, 1567 нафар ҷавобгарии моддӣ ва 417 нафар ҷавобгарии маъмурӣ оғоз гардида, дар асоси санадҳои эътиноии прокурорӣ ба маблағи 43 миллион сомонӣ зарар барқарор карда шудааст.